Гуфтори 53-юм. Азбаски Шоҳнома баъзе қисматҳои он нисбат ба қабули ҳамзабонони ҳамзамони мо, ки дар замони прогресси илму техника таҳаммули дуру дароз ҳатто дар пушти компютер нишастанро надоранд, мо хостем баъзе шарҳу тавзеҳотро иловатан ворид созем ва ин баъзе қисматҳоро лозим меояд, ки каме ба таври алоҳида бояд васеътар кунем. Барои ҳамин аз шумо, бинандаҳои азиз, ҳаводорони Шоҳномаи безавол, бахшиш мепурсем, ки баъзан каму беш ташвишҳои шумо пушти компютер бештар мешавад. Набояд шунидан, кӣ буд он ки бо ту ҳаме роз гуфт, бибояд бо ман ҳаме боз гуфт. Яке дурҷи пургавҳари шоҳвор бурун карда аз гӯши худ гӯшвор. Ду ангуштарӣ аз Манучеҳршоҳ гузин кард аз баҳри фархундамоҳ. Бифармуд, ки ин назди эшон баред, касеро магӯеду пинҳон баред. Бирафтанд зи моҳ рухсора панҷ, або гарм гуфтору динору ганҷ. Бадешон супурданд зарру гӯҳар ба номи ҷаҳонпаҳлавон золи зар. Парастанда бо моҳ дидору гуфт, ки ҳаргиз намонад сухан дар нуҳуфт, магар он ки бошад миёни ду тан. Се тан нониҳон асту чор анҷуман. Бигӯй, эй хирадманди покизарой, сухан гар бароз аст, бо мо сарой. Парастанда гуфтанд бо якдигар, ки омад ба дом андарун шери нар. Кунун номи Рӯдобаву коми зол ба ҷой омад, ин буд фархундарой. Биомад сиёҳчашм ганҷури шоҳ, ки буд андар он кор дастури шоҳ. Сухан ҳарчи бишнид зон дилнавоз, ҳаме гуфт пеши сипаҳбад бароз. Сипаҳбад хиромид то Гулситон, ба назди канизони Кобулситон. Парирӯи гулрух бутони тироз бирафтанду бурданд пешаш намоз. Сипаҳбад бипурсид зешон сухан зи болову дидори он сарвбун, зи гуфтору дидору ройи хирад, бидон то ки бо чӣ андар хӯрад. Бигӯед бо ман якояк сухан, ба кажӣ магар нафканед ҳеҷ бун. Агар роститон бувад гуфтугӯй, ба наздики мантон бувад обрӯй. Вагар ҳеҷ кажӣ гумоне барам, ба зери пои пилатон биспарам. Рухи бандагон гашт чун сандарус, ба пеши сипаҳбад замин дода бӯс. Аз эшон яке буд кеҳтар ба сол, ки ӯ шуд сухангӯи пурдил базол. Чунин гуфт, каз модар андар ҷаҳон назояд касе дар миёни меҳон. Ба дидори сому ба болои ӯй, ба покӣ дилу донишу рои ӯй, дигар кас чу ту, эй савори далер, бадин бурзу болову бозуи шер. Се дигар чу Рӯдобаи хубрӯй, яке сарви симини бо рангу бӯй. Зи сар то ба пояш гул асту суман, ба сарви саҳӣ бар суҳайли яман. Ҳаме май чакад, гӯйӣ аз рӯи ӯ, абир аст, гӯйӣ ҳама мӯи ӯ. Аз он гунбади симсар бар замин фурӯ хишта бар гил каманди камин. Ба мушку ба анбар сараш бофта, ба ёқуту гавҳар танаш тофта. Сару зулфи ҷаъдаш чу мушкин зиреҳ фикандаст, гӯйӣ гиреҳ бар гиреҳ. Буторой чун ӯ набинӣ ба чин, бар ӯ моҳу парвин кунанд офарин. Сипаҳбад Парастанда ро гуфт гарм суханҳои ширин ба овози нарм, ки акнун чӣ чора аст, бо ман бигӯй, яке роҳ ҷустан ба наздики ӯй. Ки моро дилу ҷон пур аз меҳри ӯст, ҳама орзу дидани чеҳри ӯст. Парастанда гуфто: чу фармон диҳӣ, битозем то кохи сарви саҳӣ. Зи фархунда ройи ҷаҳонпаҳлавон, зи дидору гуфтору равшан равон. Фиребему гӯему ҳар гуна чиз, миён андарун нест вожуна низ. Сари мушкбӯяш ба дом оварем, лабаш бар лаби пури сом оварем. Хиромад, хиромад магар паҳлавон бо каманд ба наздики айвону кохи баланд. Ду ангушту бар соми симин қалам, бар ӯ карда аз ғолия 100 рақам. Кунад ҳалқа дар гардиши кунгура, шавад шеру шод аз шикори бара. Бубин он гаҳе то хуш ояд туро, бадин гуфта ромиш физояд туро.